انگاری گوش کن ما ترا یک سوال میتونم تو ای دوره قطعی شورت بودی ای همو دور تو نمیشناسی نمیشناسی دلیل خود فایده بود اگر ممکن دلیل گوش کن вая барои чи бутулка гуфта лақаб мондагӣ вақте вая мехапанд командони отдели ҳамун ноҳияшон мебарад ҳамун дар як ҷош бутулка мезананд баъд вай лақабаш бутулка шудагӣ барои ҳамин ман мисол ҷои кор дорам мана дар таги ҳамун суроға адресҳои ман навистагӣ аст агар мисол ман да гап дошта бошад дар рӯи ман туф карданӣ бошад марҳамат биёяд кани шинем гап занем бинем чӣ қадр туф мекунад кабинети ман дар 5 этаж аст бо нашояд ки ҳамин 5 этаж поён парад занад ихе одамо оли мо катишво мехӯрем иншоалло гап мезанем оли бо видео мекунем мепартоем дар ютуб ӯ аюб агар қазур бошам марҳамат ина метро билаева улица правосоюза 93 а биёяд на катиш гап мезанем ё ки ин агар дами сахфа бошаду ҳунари гап задан бошад на марҳамат намози ҷумъаи оянда на проспект мира биёяд дар проспект мира намози масҷиди проспект мира даво мехӯрем катиш гирад биёяд катиш ҳамун шағолаи амниятию шағолаи вазорати корои дохилия гирифта биёяд да мешинем гап мезанем дар пеши ҳамун шағоло ҷоша муайян мекунем